салом алейкум, мардуми шарифдори Кистон. Мавзӯи имрӯзаи мо барои депортатсия ҳастанд. имрӯз шаҳрвандое ки дар сайтҳои запрещено именно радио озодӣ ки дар территорияи Российской Федерации запрещено аст. Верховный суд Российской Федерации экстремизм эълон кардааст. Мебурам мегӯяд ки моро просто так депортатсия мекарданд. Просто так ҳеҷ кара депортатсия намекунанд. Нами рӯзо ман садҳо нафар қатъи алоқаам, садҳо нафар қатъи радио озодӣ агар боварам накунед. ҳастанд блогерое ки имрӯз миллионҳо просмотр дорем, боварам накунед. Ман номери телефонтон метам. мефаҳмед? Номери телефонтон метам. Бародар имрӯз занг мезанад, мегӯяд ака мана 2 бор штрафон кардам, баъд 3 бора ина ма дастпес приёмам. хоҳаре ҳаст ки мегӯяд ина 2 ҳафтаям мара 1 бор штрафон кардам, 2 бора ина ма дар спецприёмам. 90% шуморо пасренико депортация кардаги ҳастанд. барои чӣ? ҳақиқатан дар моҳи шариф рамазон гап намезанед шумо? тамоми направлениё зидди мардуми дига кардесин шумо. барои чӣ? як тагаш дар радио озодӣ мебуроям, аз тамоми мақомото хоҳиш мекунам ки якам така қатъи ҳамин одам круглый стол бишинем, як варақш бизанем. моро бурдан таи подвал, фақат тоҷикоро бурдан таи подвал, гуфтанд ки шумо одам мекушед. ҳамхи саволо тарзи гапзании одам аби ина ба филм радио озодӣ маҷбурш кардагия. ман гаранти метавам. барои чи як намебурои бугӯ ки моро ҳамин пасренико бо ҳамун шаҳрвандои бо ҳамун бародарои худмон ина пулмона гирифтан ина ҳамин базада фаҳм мекарданд. барои чи ҳақиқата гап намезанед? вақте ки кормандони МВД ман медонам, ман хушвайк медонам, дӯстони азиз, мегӯянд то ки биё бугӯ тара ки ҳамин регистратсияи фаршивиро кард. озгӯид метем бира граница биё аз пишти коруча як хелет отказ мекунӣ. барои чӣ? ранги як хоҳари дига 2 ҳафта шид. соли таваллуди 1991 амғоли худам мегӯям мара пасреник мисизо мара пасреник оварда ки ман чӣ дурӯғ мегӯям. барои чӣ ин мардум ҳақиқата гап намезанад? нам як бародаре ки радио озодӣ да гап зада и апам шинохта сразу мара занг мезанад, мегӯям мара қатъи мо одам мегӯям якҷоя сари суд мо бурдам именно барои регистратсия. здравствуйте. имрӯз рӯзе аст ки бояд мо ҳақиқата гап занем. ҳақиқата бас кунем. биё тамоми мақомотро зидди дига шаҳрвандо накунем. чӣ ба дурӯғ мегӯем? 10% шуморо именно радио озодӣ и 2 блогери дига. ман пастяне мегӯям ки комментария просто так нанависем. дӯстони азиз, просто так комментария нанависем. эҳтиромона хоҳиштон мекунам. ман имрӯзо соат 6 мешавад то соатҳои 10 ман фақат комментарияи шуморо авдалид мекунам. 2100 чанд канал дар назорат аст. мефаҳмед? дили ман ба шумо месӯзад ҷавонон. мегӯяд яхеле ку айбай ниям қа самойлот нами мара бурдан. телефони мара дидан он фамилия буромад, телефони мара гирифтан проверка кардан. 2 соат пас буд як самолет сувор мекардан, гуфтан тамом бирра. барои чӣ? ой хушвақт айдимат кор кунам ҷоида комментария навиштагӣ. эҳтиёт кунед. ҳамин каналое ки мебурояд неинтересничкунем брава е мардуми ғариби тоҷик. ман дига кори надорам ки бибурам шуморо дурӯғтон бигӯм. просто дилм месӯзад. просто як хелет миллат мунапас задагӣ. мефаҳмед? аз пишти намехе шумо ворӣ ҷа бисёр шаҳрвандо дар азобанд. чӣ ба мара ина депортатсия намекунам? чӣ ба? ҳамин рӯза ман гаштесам. ман парерӯз дар митиши будам. пуст бародаро комментария бинависам. моран бурдан мега, проверкамон кардан, регистратсия дорам, патент дорам, пулим додан, як хело базанана буромад гирифтан бурданшон ё ки штрафшон кардан. ҳақиқата гап занем? дар моҳи шарифи рамазон аз худо наметарсем шумо? ҳамватанони азиз,
бо як борига мегум то ҳар ҷода нанависен подписаться накунен як хелат даже ҳамун история ютуб да удалит карда наметонӣ дар кор нест дӯстони азиз худи тварои террористо экстремисто гӯш кунен чӣ мега шумо мега беақл наши гӯш кунен хушвак направо налево гӯш кун ба картаи худат пул роӣ накун ба картаи ягон ҳамкорат бо ҳам ҳамкорат ки аст бо як бародар ё ки як хоҳари тоҷикӣ дигар ё ки ман дурӯғ мегӯм ҳамун ҷои ховуда ягон нафари дигар қатъи роӣ кард яки як хеле ҳамин кора кадеси бале ҳаст одамое ки сатм роӣ мекунад ӯ ҳама автоматически депортатсия мешаванд бо мегӯм то одамое ки яки ним ҳазор зиёд ина 6800 сол турма рафт дили ман ба падар модарои шумо месӯзад ҷавоно ҳамкорӣ кунед вақте ки регистрация намебурояд шуморо меган то бугӯ айгиҷо гирифтӣ бугӯ данёша номеро телефонша даже як хелта қоғаз меорам як хелет мана занг мезанем ҳаминҷа ҳамин хеле аст барои чи ҳам одамое ки хуби мо мерасад намехоҳанд гапора гап занам барои чи яборак намебуред гӯ ки о ҳамин исоқ файбу рост мега қоғаз мега подпис бумон агар шумо бовар накунед подпис бумон бара граница биё регистрация ка пишти зиндагича намекунӣ мо ба худо месупорем бура мо биз нестем ана баъд мебурем меге ки о моро просто так ба тоҷик будани моро депортация кардан рутасиё километра бимбира юриста твар зинда бошед дӯстони азиз ҳеҷ кара бовар накунед шумо такя ба патент накунед такя ба регистрация бикунед